Хостгории замонавӣ чунин аст мавзӯи имрӯзаи мо. Дар мавриди хостгорӣ имрӯз хеле чизҳои беҳтарина мо гум кардем. Хостгорӣ бо ин кори аҳма душвортар нест. Талаботашон писардорои ҷудоям калон. Духтарак мактаба тамом мекунад, аллакай таги дарвай пури хостгор. Аяқта ҳамзошон гуфтем, шумо дидагим ҳама нағз одамои нағз гуфтанд. Дарвозаи келина ваҷаб кардам, шиш ваҷаб биромад. Ҳа ҷуфт ҷуфт мешавад, ҳа душ гуфтанд. Ҳа дуюм, сеюм дафъа ном баста меомдам. Имрӯз вақте ки як духтаре интихоб мекунад ё як писаре интихоб мекунад, ба ахлоқи ӯ бовар надорад. Ҳамроҳаш ҳам метр гирифта омадааст, қадаши чен кардам. Ин аз куҷо? Ҳеҷ гоҳ хостгорӣ ин саматок кета намешавад. Ҳеҷ гоҳ меъёр дорад, низом дорад. Ман ҷои тақдираш медонад ба гуфтам ба бахтошро тият гуфтям. Донад ки ҳар ду тараф ба ногоҳ баробаранд, яъне ҳам аз ҷиҳати иҷтимоӣ ва ҳам аз ҷиҳати иқтисодӣ ва ҳам аз ҷиҳати маърифати имрӯзаи замона.